пештар муҳоҷирон маблағҳои худро тавассути низомҳои пардохтӣ интиқол медоданд ки фоизи бештари маблағ сарф мешуд. гузашта аз ин наздикони муҳоҷирон дар тоҷикистон барои гирифтани маблағи фиристода вақте зиёд сарф карда дучори саргардониҳо мешуданд. ҳамакнун ба гуфтаи бонкдорон бо истифода аз телефонҳои ҳушманд онҳо пули аз муҳоҷирон гирифтаро ба хости худ истифода мекунанд. сироҷиддин беш аз 15 соли ахир дар русия кор мекунад. як соли ахир барои интиқоли маблағ ба хонаводааш аз кортҳои бонкӣ истифода мекунад. ҳозир ман аями карта Сбербанк привод мекунам, ай 1000 рубл 10 рубл комиссия мегирам. чиз пули майда бе ягон вай меои ай любой банкомат мо снимат кардан мумкин. пештар ай 1000 рубл мегирифт 100 рубли русӣ мегирифт. мана Юниструм банк ё Золотой корона ҳамо бисёр роӣ мекарди, камтар вайш мешид. 1000 рубл роӣ мекарди, 100 рубл я 150 рубл комиссия мегирифт. ба гуфтаи сиёсатмадорон минбаъд боз ҳам сода кардани раванди интиқоли маблағи муҳоҷирон ба наздиконашон яке аз ҳадафҳои онҳо мебошад. чунки вақте ки шахс маблағи худро мефишонаду агар аз он 2-3% нагирад, ин барои ӯ зарар аст, ба меҳнат аст ва фоида аст ва мо минбаъда талаб мекунем ки маблағҳое ки 1% ки барои нафақаи онҳо меравад ба тарафи Тоҷикистон гузаронда шавад, то ки аз он нафақаашон худашон мардум гирифта тавонанд. аз соли 2014 ба ин сӯ мақомоти тоҷик аз эълони ҳаҷми маблағҳои интиқолии муҳоҷирони корӣ худдорӣ мекунанд. то аввали соли 2022 хабарнигорон ин оморро аз сомонаи Бонки Миллии Русия ба даст меоварданд. аммо баъд аз ҳамлаи беасоси Москав ба Украина мақомоти Русия низ аз эъломи омори пулҳои интиқолии муҳоҷирон худдорӣ мекунад. бонки ҷаҳонӣ дар охири соли гузашта дар пажӯҳиши наваш эълон дошт ки ҳаҷми маблағҳои интиқолии муҳоҷирони кории тоҷик аз Русия ба Тоҷикистон соли 2022 баробари $3.2 миллиард амрикоӣ буд.